дамирбек олимов ҳунарманди ҷавони тоҷик субҳи имрӯз бар асари як садамаи нақлиётӣ даргузашт. дар ин бора дӯстону наздиконаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар медиҳанд. Як манбаъ аз наздикони Овозхон ба Азия Плюс гуфт, ки ӯ шаб дар як тӯй дар тарабхонаи Боғи Миллӣ ноҳияи Бобоҷон Ғафуров будааст ва субҳи имрӯз соати 3 ҳангоми аз ин тарабхона рафтан дар роҳ бо ду навозандааш ба садама дучор мешаванд. Онҳоро ба беморхонаи рақами 1 шаҳри Хуҷанд мебаранд, ки мутаассифона дар беморхона Дамирбек Олимов меафтад. Дамирбек Олимов 20 марти соли 1989 дар ноҳияи Деваштичи вилояти Суғ таваллуд шуда буд. падари ӯ Ботурҷон Олимов ҳам овозхон аст. Баъд аз хатми мактаби миёна солҳои 1995-2004 дар донишкадаи санъати ба номи Содирхон Ҳофизӣ шаҳри Хуҷанд дониш андӯхта онро хатм кардааст. фаъолияти овозхонии худро аз соли 2009 оғоз кардааст. дар ансамбли шашмақоми Нури Хуҷанд бо роҳбари ҳунарманди мардумӣ Ҷурабек Муродов ва дар дастаи Садои Суғ кор мекард. Оиладор ва соҳиби 3 фарзанду писару 1 духтар.